دوستان عزیز سلام علیکم. همین درباره термоистифадаи сухантон кунам гуфтам. ҳолате ки мешавад бисёртон мегӯян дами тену қана мебара хизмат намекунад. бародаро бисёртон яъне десин ами тени ҳами термоистифада. Ина ман навоша гирифтам. Инаи ҳози пештарак якас овард сос кардем бео мондаги, яъне кам мемонанд, баъд ина мехери бео мондаги. Нигоҳ дидед уже инҷаш дига цвет, инҷаш дига цвет, и уже сухтаги. Навош бояд ина хери боша. Дидед? Баравай ҳамин чизора бео кам намонед. Ҳам хери баъд дарди сари хито меша, чӣ тавр ки расходи зиёд. Гуфтам як хотиррасон кунем, ҳамирам як бор аҳамияти. Уна пай дора. Дидем пайош бео мемона, сабсарх мешава, сиёҳ мешава, тез месӯзад. Хуб бародаро, канали мо 550 ҳунар. Ҳар як лайки шумо дамо эмоция метиҳад, пешравӣ метиҳад, то што мо қызиқ мо меша, бояд ба шумо як видеочаҳои беҳтарин пешкаш мекунем. Раҳмат бародаро.